суруду мусиқӣ ба кас рӯҳи тоза мебахшад. Агар он самимӣ бошаду аз тарафи ҳунарманди асил ба роҳ монда шавад. баъд аз чанд муддате бо навгониҳои беҳтарин ба саҳнаи ҳунар рӯ ба сӯи эҷодӣ меорад. Fariduni Saidzod. Dili mara dika kardi berang, ishqi mara tuba kardi berang, wale dili dika shuda tu ro Bozham mekhoam. Dili mara dika kardi berang, ishqi mara tuba kardi berang, wale dili dika shuda tu ro Bozham mekhoam. Boz ikhiyor dori barin dili ikhiyor dori barin dili ба наздикӣ таронаҳои наву клипҳои беҳтарини навини худро пешкаш ва манзуру дастраси шумо мегардонад. нестам аз худат бегуноҳ масон медонам дилам ро пури хордори медонам. Телефон барои иртибот 94 77 93 93. То ба як меҷа задан суҳбати ошиқ ба охир шуд. Фаридуни Саидзод сарояндаи ҷавон ва ҳамқадами замон. ikhiyor dori